Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони оли қадр. Бисёр пурсидан ки нарху навои бозорҳо бисёр молҳои истеъмолӣ қимат шудагӣ ҳастанд. Барои ҳамон мо тасмим гирифтем ки видео кунем. Ана мо анҷа пурсидем чанд пул пиёз? Пиёз 2 сомон. Пиёз 2 сомон бачо ана. Инҷанда бо пиёз ҳай, пиёз тоза карагиш 2,5 сомон да килош, 2,5 сомон. Ана пиёз килош 2,5 сомон. Ана ки бозир сабзиро мепурсем. Сабзи чанд пул? Сабзи на 3 кило да. 3 кило да. 3 кило да. Яъни 3 сомон, килош. Килош 3 сомон. Або ҳай сабзи арзонтар. Кӯна сабзи кӯна. Арзон. Ана сабзи кӯнаш 2,5 сомон бачо. Ана ин нава кӯнаш кадом? 2,5 сомон кӯнаш. Картошка чанд пул? Картошка 4 кило да. 4 кило да бачо ана. Нигоҳ кунед бачо ана 4 кило да 2,5 сомон яъне 2,5 сомон. Ҳама воҳима мекунад ки пиёз қимат, картошка қимат, ягон қимати надорад. Сабзи 2,5 сомон дар бозори Масчо. Пиёзам 2 сомон то 2,5 сомон, калони майдаш ҳар хел картошкарам ҳамин нарх бачо. Ана бо картошки сафед бачо, картошки сафед нигоҳ кунед дӯстон. Картошки сафед 3 килош да 3 сомон акоин 3 сомон. Ин картошки сурхаш чанд пул? 2,5 сомон картошки сурх бачо ана. Ана а картошкаи мо Англия, а картошкаи Россиям иноҳо базебтар, калонтар. Ана бародаро картошка, пиёз, сабзи ҳама чӣ фаровонӣ камбудӣ нестай. Так што воҳима мекунанд ки пиёз 7 сомон, картошка 10 сомон, ҳамаш дурӯғ ай бачаҳо. Воҳима нест. Ҳама чӣ арзонӣ, фаровонӣ ҳаст, арзонӣ. Ана бародаро бисёр пурсидан ки нарху навои маҳсулоти аввал ниёзи мардум. Мо маҳсулоти асосиро мегӯем. Ани 5 литраш 100 сомон, ани 4,5 литраш 90 сомон бачо. Равғани пахта, ҳама чӣ фаровонӣ. Ана инҷанда бо килош 22 сомон, килош 22 сомон. Ҳама чӣ ҳаст, бехавотир, ҳама фаровонӣ. Воҳима мекунам, воҳимаро бовар накун. Ана бародаро кинҷа ёва. Кинҷа ёвии первый сорт, сорти якум 9,5 сомон килош. Бо арзон мешад мегӯна, то бо агар ки клиентои пастянд бошанд арзон мешад. Инаш 9 сомон. 9 сомон акоин? Ҳа, инаш 10 сомон. Инаш 10 сомон, инаш 9 сомон, 9,5 сомон. Биринҷам арзон нархи он пештара. Хеле ки 4 сол, 5 сол пеш буд, ҳама хе истода. 1 сом, 1,5 сом фарқ мекунад.